барои давлат Турдиев ки 65 сол дорад кор дар саҳро ва кишту парвариши анвои гуногуни сабзавоту меваҷот шуғли доимӣ аст. Анқариб 2 сола мешавад ки ин марди заҳматкаш бо замину заминдорӣ сару кор дорад ва манбаи асосии даромади оилааш низ ҳамин аст. қитъае ки ин марди меҳнатдӯст дар ихтиёр дорад ҳамагӣ 16 садяк заминро дар бар мегирад ва ҳар як ваҷаби он самаранок истифода мешавад. Аслан дар ҷамоати деҳоти Зайнабободи ноҳияи Рудакӣ ки бобои давлат ба сар мебарад, шуғли асосии мардумаш ҳамин заминдорию деҳқонӣ аст. шеваи заминдории бобои давлат фарқкунанда аст. ӯ баъди омӯзиши бозору талаботи мардум кишти зироатро мегузаронад ва он маҳсулотеро парвариш мекунад ки воқеан ниёзи мардум ба он бештар аст. хулосаи имсолаи онҳо зиёд кардани майдони кишти гулкарам аст ки аз масоҳати умумии замини корамашон 10 сотихашро ҳамин навъи маҳсулот ташкил медиҳад. 16 сотик замин дорем нави ҳавлигӣ, як 10 сотикш гулкарам, 2 сотикш помидор, 4 сотикш ҷигори, 1 сотикори бодринг кӯрдагием, айруи ҳамин зиндагиам пеш мебарем ва мекунем, боқӣ мондаша мебарем, бозор мефурӯшем. Мо ҳар як гуфтаи пешвои миллата дастгирӣ мекунем. Я фарзанд дорам, Россия рафтам, ҳамҷа кор мекунам, як ҷоя манқатӣ. ҳамин нуқтаи савдо агарчи зоҳиран хурд аст, аммо эҳтиёҷоти мардуми маҳалли зисти бобои давлатро бароварда мекунад. асоси ин ки тамоми маҳсулоташ худӣ асту аз бозор дидан нисбатан арзонтар нархгузорӣ мешавад. дар ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Рудакӣ низ заминдорию кор дар саҳро шуғли дӯстдоштаи мардум аст. инҷо хоҷагидорон ҳар як қитъаи заминро бо риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ истифода карда ҳамасола то 2-3 ҳосил ба даст меоранд. барзгарон бо истифода аз ҳавои мусоид ҳар лаҳзаи вақтро ғанимат дониста паи кишту коранд. дар ин минтақа аллакай дар баъзе хоҷагиҳо чинаки сеюм шурӯъ мешавад. заминҳои корами обӣ кишоварзӣ ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода 173 гектарро ташкил медиҳад. дар ин 173 гектар қитъаи замини обӣ 96 нафар хоҷагиҳои деҳқонӣ кор ва фаъолият мекунанд ки аз онҳо 30 нафарашон занҳоро ташкил медиҳанд. гарчанде ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода шаҳрак бошад, ҳам мардуми инҷо бо заминҳои кишоварзӣ сару кор доранд. имрӯз деҳқонони ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода аз заминҳои корами обӣ на камтар аз 2-3 ҳосил мерӯёнанд ки бозори ноҳияро ва баъдан бозори шаҳри Душанберо бо сабзавотҳои тару тоза таъмин менамоянд ва бо хонандаи онро барои гузарондани фасли зимистон оилаи худро аз ин зироатҳои кишоварзӣ таъмин менамоянд. гуфтан мумкин аст ки аҳли заҳмати ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода ва дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ноҳияи Рудакӣ аз гузашта дида масъулияти бештар доранд ва кӯшиш менамоянд ки бо рӯёнидани ҳосили фаровон дар таъмини амнияти узуқавори кишвар саҳми муносиб гузоранд.